Ассалому алейкум бардаро подписчикои на YouTube канали Топ Мошина ҳама каса созен хубин фарзанд падар модар ҳама каса созен бардаро масадқа ҳар вақта дар бозорем бардаро насиб боша наворои мошинаи нархҳои дастаст арзон мепартем шумо фақат тамошо кунед то бегара мо мақсад дар инҷа мондагӣ истодагием бардаро ки то бегараш дад мекунад ки мошинаи нархҳои арзон старат сакин мошинаи арзон бега ҳуҷат бисёри мардум чӣ хеле мошина дилошон мемонанд мошинаи арзон ва арзанда мепартем шумо ва меҳнатҳои моро илтимос қадрдонӣ кунед лайкҳоро бизанем бардаро кадоме айбозии бурдно ки мо чипта харидорӣ кардагӣ нестем бидоен айҳози ҷои хитона зайнид кунед миқдори чиптаҳо камош монда насиб бошад рӯзода финалшам аниқ мекунем ҳазор омад ва диққататон зинда ва сарбаланд бошед ки ҷойда бошен бошед обод бошен умедворум лайкҳоро фаромӯш намесозед. Марамат бардаро ҷон боз як Toyota Corolla бачаҳо хоҳиш карданд Corolla 6 бардаро пастели моделиш фақат дискош простоя диска калпака ҳами 4 дискаи заводской шабиҳ мезанем не ки нархи дастраса бардаро арзон ва арзанда мошинро аз тамошка кардагӣ тайёр бардаро ҳуҷҷат солна утил ҳамаш кардаги тайёр бахша коя тараф бесен ако бахшиш марамат ҳолати тараф ҳами пуска ака худат биё ака ғарибо тамошот кунан ака марамат ҳолати тараф не ки зурам дискош нест безеб дискош абзанен зури бад мешад дар қафо электропакет марамат ҳолати салон салончаш тоза мошин дерин берна кор надора бардаро 14 электроблокировка дар ду тарафа мултирул коробка автомат монитор калом дай бардаро комплектация зур дай бардаро ҳуҷҷат утилама чӣ дора биё капо чавӣ ку марамат як ҳолати мотор шане не ки нархи дастаст ва арзон бардаро абиё моторш дувнимай як гаштаи ранги стили дувним неста марамат ҳолати фартуки пеш марамат ҳолати тараф абиё мотор як гашт акумулятор трипачка нақш боша чанд сутағои арзон чанд 139 000 сомон боз муомила мешава бе рақамо табгу 905 13 00 марамат рақамо зер 90 занзан алоқада бурем марамат бардаро боз як мошинчаи навбатаи Opel Ashka Caravan соли 2010 сол комплектация зурша автоматай бардаро дискачои заводской марамат як едица солна ҳуҷҷат дошта утилизация дора бардаро марамат ҳолати тараф марамат ҳолати қафош як ҳолати ана салонша мебинем ҳолати салон чихолакҳои бад нест потолокш тоза дар пеш электро регулировка бакҳои автопилот коробкаш боша автомат бардаро ҷон биё капо чои кадам яка марамат ҳолати фартуки пеш марамат чашков варид нест мотори як гаҳашти ана твинпорт бардаро дувануса ё авануса дувануса наш боша бардаро чанд сум тағои 65 000 охири нарх боё савдо меша 65 000 ака мега охири нарх хай биём бо устодтон қади ай пеш савдо кунем бардаро рақамо табугу ака 919 22 919 22 62 31 марамат рақамо зери навда занзани алоқада бурем Mercedes seçkaçay bıkhagi sarşid mardum Şerbacha diga tu chiraj da dori ba hami khotir chek apart va raqamoy WhatsApp mo be nihoyat osona 556 320 salom royi ki chek apart tu uje avtomati ishtirokchi bozi mosha uje bardaro qarib 30% чиптои мо старт напардофта фурухтагем мумкин рӯзои наздик бардоро финал шапартом миқдори чипто бениҳоят слишком кам 2999 дона ҳеҷ я ин состав ки ма бардоро мондагим бардоро одамо 5-6 количество қати мегзавна бардоро 2999 дона ҳеҷ яй бисёри мардум мегӯянд ки бози машиникия итария утария нешерина худат чипта дори надори биё рӯзи эфир як чиптара мегирам фарқ надора ҳазору чандай ва ягай дай ҳамун чиптара худат капсула мекунӣ дадрила татрон мепартои ҳамун партофтагии худат агар ёфта тонисти шербача ошинчава худам шахсан ҳамхалия тачкаша мехарам метам акои шеру мардуми YouTube мошинчора полни дирин берин салоношона дирин берин тамошо мекунем комилҷон рафтем дирин берин гап хабар мекунем
ам шоҷоизаи мо най хечибекча мешавам. Хечибек чӣ дорад? 4 чашкаи қоқ дорад. Шеринар чашкош пачка салон салафанпеч. Намхели миёед дар ин болоак айда сима қабул мекунӣ. Ба ҳамин хотир эстибес намекунӣ. Чек там мепарто иштирокчии бозии мо мешавад. Рақамҳои ватсапи мо бениҳоят осона бардоро 556 320. ин 320 ҳам гудака бугу дар дашт бичи бимон азёдш мекунам. Наход шумо азёд карда натонед. Ба ҳамин хотир дар номи садқа чек апарато иштирокчии бозӣ маша мошинчара барам дар дари хонат буду. Рафтем Комилҷон хечибекчара я нишонте мардум подписчикои ма бина як гуфти гапо роҳат кунануғӣ. И дискачои размери 15 шапалоқати балонои нав я нишонте дар номи садқа. Кузуфа тозагиша нишонте дар номи садқа. Рафтем. Комил додар якаш ту медонӣ чӣ кор мекунӣ? Фақат дрын берин ин мошина нишонте басай. Уже мардум худаш мумкин ки дар як рӯз бозира стоп кунанд. Ин олдахчае ки ман мондагиам смерти бадай. Фук қафош нозада кузуф тоза. Дискачои 4 размери 16 торски дискои размери 16 торс ба камиш бардаро медонед ки 5000 сомонай. Танировка дора, ҳама чӣ дора. Системаи музикаш худаш 11000 сомони дашидагия бардаро полни дрын берун нишон шуда ки мардум бинахе зиндагиш гуфти гапо али шава. марҳамат бардаро бачаҳо Camry DXL хоҳиш кардан марҳамат варианти тоза шафтаи нозада шавинко ча мезанем мошин чӣ хеле ки зинда ҳаст ҳамин хел мебурора. Санат соли 2011 гуфтем танировка ҳуҷҷатош чанд? 3 моҳ танировка дорад 8 моҳ ҳуҷҷат. 3 моҳ танировка дошта 8 моҳ ҳуҷҷат. лайкора бизанем бардаро дальши рафтем гирчая тамошо мекунем бардаро. марҳамат ҳолати тараф. марҳамат ҳолати қафош. дар рӯи қафои электропакет салон кожни салон бардор XL тозаи мошин ҳана винкоча мезанем боз винкоча мемонам бардоро 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробка автомат ва ана музикаш боша система музика JBL бардоро марҳамат ҳолати винкоча качестватуна баланд кунем бинем бардоро винкод меган нозада марҳамат як ҳолати мотор шама бинем бардоро люк ҳам дошта комплектация хубаш объем мотор дуним ҳолати фартуки пеш нозада бардаро марҳамат ҳолати атсекои пеш наш боша бардаро 129000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табугака 00 танола 344 1997 марҳамат рақамо зер навода зан зан алоқа дабрин лайкова дастгоҳ бардаро бизда тилна фаромӯш накунед. марҳамат бардаро боз як Toyota Camry D навбати SK тоза нархи гаренди арзон 900,000 мошин неси бардаро арзон кадом успед кад ош шавашайна хели нархи даста дискачои Camry 6 полни SK тоза мошин просто солиш 2000 чанд будака 2007 буди ки 2011 шидагия бардар не ки нархшам ито арзонай нархи дастас кадом успед кад оша фақат бардаро шумо лайкора бизанед номтон садқа лайкои шумо мезанем буда ягон чи фоида нест просто ҳам лайко чанд қазиё чидам қабул наворои мо бо панд мешава бо дига бардар танировка ҳуҷҷатош чанд қай як сола танировка дошта як сола ҳуҷҷат бача чид мефора 4 диска балонои Camry 6 дискои Camry 6 задагия тана шиша краска талаб нест марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф ошак шава кадоми харидорӣ мекуна бардор дар рӯи қафои электропакет салон лата салон потолокш тоза ха як сола танировка ҳуҷҷат дора гуфтем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул мошин америкаи тозаи коробкаш боша автомат монитори Android бардаро
بیا اکا کپا چوی که مرامز یک ولایت мотор шама мебинем бародаро нархи дастрас абиё мотор 2.4 бародаро марамат ҳолати фартукипеш пешам нозада чашкош кафидагӣ варид нест нарх боша бародаро 82000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугу ака 900 61 6701 марама рақамо зер намудай занг зани алоқа дабрӯи марамат бародаро боз як хундаи туқсони навбатии бачаҳо бениҳоят вагонша хоҳиш кардан соли 2015 мошинча тайёрай растамошка кадаги ака мақсад оли мошинчо нав дуромадагӣ бидаян растамошка кадаги на қоша бинед чихе тозаак мошинча по солои навш бардар 2015 неки нархи дастас ва арзон арзанда бардаро мемонед харидоро бошанд алоқа даброед мақсад мен айпеш нарх намо мекунед ака даномтон растамошка карда полни ҳамаша қонуни қоидаӣ карда метатон ай карда мерем бардаро марамат ҳолати хафош як ҳолати салон шавине 4 балонош пачка биё да ду бор бизухам калита биё анамихе дари қафо электропакет салон кожни салон салонакш тоза мошин корейский бидай бардаро бесключевой доступ 4 дар электро блокировка дар бакаҳои қачавак дидесем бардаро ду тарафа мултирул доштай бардаро ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат старт стоп мониторчои андроид як ҳолатшон бо подвеска подножка доштай бардаро бисёр бе подножкани подножку заводская биё капотави ко бизане лайкура чанқа лайко зиёд мешава баъдон қасарат замеки мошини нархҳои дастас партоим корейская хто медонед тоза абиё мотор бардаро дай ди донс бардаро ҳолат фартуки пеш нозада чанд сомонем тағои 119000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугака 908 80 73 53 марама рақамо зер намудай занг зани алоқа дабрӯед